давоми як ҳафта дар майдони дуюми варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе марҳилаи ниҳоии Лигаи наврасони Тоҷикистон умед миёни футболбозони то 16 сола баргузор гардид. дар мусобиқаи мазкур 9 даста аз саросари ҷумҳурӣ барои мақомҳои ифтихорӣ талош намуданд. дар бозии ниҳоии Лигаи умед миёни футболбозони то 16 сола дар соли 2022 дастаҳои Душанбе 1 ва Суғ 2 андари майдони рақобат шуданд. дидори дастаҳо аз оғоз то анҷом ҷолиби диданӣ сурат гирифт. дар ду қисми асосии бозӣ дастаҳо ба дарвозаи якдигар ду голе заданд. ғолиби рақобати мазкур дар силсила зарбаҳои 11 метра муайян гардид. дар задани силсила зарбаҳои пеналти футболбозони шаҳри Душанбе маҳорати воло нишон доданд ва ғолиби Лигаи умед миёни футболбозони то 16 сола гардиданд. пас аз анҷоми бозии ниҳоӣ маросими ҷоизасупорӣ баргузор гардид. аз ҷониби Лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон як қатор аз бозингарон бо ҷоизаҳои инфиродӣ қадрдонӣ гардиданд. аз он ҷумла Умарҷон Раҳматов аз ҳайати дастаи шаҳру ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ, Саидҷон Бобозода аз ҳайати дастаи Душанбе 1 ва Беҳзод Ҳакимов аз дастаи Суғ 2 дар ҳайати дастаҳои хеш беҳтарин бозингар доништа шуданд. беҳтарин нишонзани Лигаи умед миёни футболбозони то 16 сола Ҷавоҳир Назруллоев аз ҳайати дастаи Суғ 2 гардид. Ҷавоҳир дар мусобиқаи мазкур ба задани 12 гол мушарраф гардидааст. Соҳибу Ҳусниддин аз ҳайати дастаи Душанбе 1 беҳтарин бозингари мусобиқа эътироф шуд. ситоди мураббиён ва ҳайати бозингарони дастаи шаҳру ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ бо медалҳои биринҷӣ қадрдонӣ гардиданд. ин тим барои мақоми сеюм бо ҳисоби 4-0 тими Суғ 1-ро шикаст дод. бозингарони дастаи Суғ 2 бо медалҳои нуқраи Лигаи умед сарфароз шуданд. ба ғолиби Лигаи умед миёни футболбозони то 16 сола дар соли 2022 бозингарони дастаи Душанбе 1 дар баробари медалҳои тилло инчунин ҷоми мусобиқаро моли худ намуданд. ман Арабу Бахтовар, капитани дастаи Душанбе 1. мо имрӯз дар финал бо дастаи Суғ 2 бозӣ кардем ва дастаи Суғ 2 хеле ҳам сахт буд. не ки мо бачаҳоро афтода нашудем ва то охир бозӣ кардем. охир дар ин зарбаҳои пеналти мо ғолиб баромадем. ман дар оянда мехоҳам боз тамринои зиёд карда ва боз аз ин боз зиёдтар на танҳо ба Лигаи умед балки ба виши лига ё ба пешсаф чемпион шавем.